салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз мехоҳам каме ҳамроҳ суҳбат кунем дар бораи як мавзӯъ, дар бораи харобшавӣ. Аниқтараш гӯем, барои чӣ ман хел хароб ҳастам, чӣ хел ман хароб шудам. Охир вақто ҳамин савол беҳад бисёр ҳастай аз тарафи тамошобинон ва имрӯз хостам нишаста дар бораи ҳамин мавзӯъ каме суҳбат кунем. Умуман хел гирем ман барои харобшавӣ ҳеҷ вақт ягон диета ё ягон чизи дигар кардагӣ нестам. Манам хел табиатан хароб ҳастам. Аз ҳамон вақте ки ман худама ба ёд дорам, ман ҳам хел хароб будам. Давраи мактабида низ манам хел харобак будам. Аз ҳама вазни сабуки ман ин 50 кило буд, ки дар ҳамон давраи мактабию донишҷӯӣ ман 50 кило будам ва рости гап ҳеҷ вақт ман на фарқ беҳ мешудаму на хароб мешудам. Ва чӣ хеле ки гуфтам, ягон диета ва ягон кори дигар низ намекардам барои харобшавӣ. Ба фикри ман ин қадар хароб ман менамоям, лекин ман он қадар хароби бад низ нестам. Вазни ман аниқтараш он қадар сабук нестай. Ман ҳозир 60 кило ҳастам. боварӣ дорам занҳое ҳастанд ки 60 кило ҳастанд, мегӯянд ки мо аз ҳадди бад фарбе ҳастем. Барои он ки ман худам духтари қадбаланд ҳастам, бале қади ман 1,73-74 ҳастай. Барои ҳамин ҳозир ман 60 кило ҳастам. Дар назари бисёриҳо ман беҳад хароб ҳастам, лекин хел нестай. Ба худи ман маъқул ҳаст ҳамин вазн, вазни нормали ман гӯем. Лекин бо вақтое буд ки ман аз 60 кило вазнитар будам. Ин аз ҳама вазни бисёри ман ин 73-74 кило буд, ки ба худи ман низ беҳад маъқул буд. Ба фикри ман аз ҳама вазни хуб барои ман ин ҳамин 70 кило ҳастай. Боз ман дар як ҷо хонда будам ки қади одам бояд ки ҳамин вазнаш каси мувофиқ бошад. Яъне чӣ хел гӯям, ҳамин хел гӯем, масалан гирем, ман қадам 1,73-74, вазни ман бояд ҳамин 70-72-73 кило бояд бошад. Ин нормалниш гӯем ҳамин будай. Ман дар як ҷоам хел хонда будам, лекин дар ҳақиқат ҳамин хел ҳастай. Чӣ хеле ки гуфтам, ман 70 кило будам вақте ки ман ба худи ман беҳад маъқул буд. Вазни аз ҳама нағзи ман ҳамин буд, яъне 70 кило будак. Чӣ хел ман ай 70 кило 60 кило шудам? Ман чӣ хеле ки гуфтам, ягон диета ё ягон дору, чой, умуман ягон чиз хӯрдагӣ нестам барои харобшавӣ. Ман худам хонада танҳо, дута кӯдакатӣ, барои ҳаминам хел оста-оста хароб шудам. Ва вақте ки ман ҳомиладор будам, барои ҳамин 70 кило будам. Ва тамошобинони гиромӣ, агар ки масалан шумо хоҳед хароб шудан, ба фикри ман бисёртар аҳамият диҳед хурду хӯрокатонда ва чӣ қадар шумо меҷимед гӯем. Масалан ман хурду хӯрокамда умуман аҳамият намедиҳам. Ман чизе хӯрам, чӣ қадаре ки хӯрам фарбеҳ намешам. Бовар кунед тамошобинони гиромӣ, ин табиатан ҳам хел ҳаст. Ман ҳам хел ҳастам. Ва лекин шахсоне ҳастанд ки камака ягон чи ё ки хамирӣ, ягон ширинӣ хӯранд, тамом аллакай 1 кило 2 кило фарбеҳ мешавад. Лекин ман афсӯс ки хел нестам, ё ки мумкин ки хуб бошад ки ман хел нестам. Барои ҳамин шумо ҳаракат кунед бисёртар аҳамият диҳед хурду хӯрокатонда. Масалан ман ҳамин хел ҳастам ки кам мехӯрам, лекин тез-тез мехӯрам. Масалан субҳона камтар мехӯрам, бо соат 10-11 мешавад, бо ягон чи камтар мехӯрам, бо ҳамин кати баъд абед бо камтар мехӯрам. Ба фикри ман ин низ беҳад хуб ҳаст. Бисёриҳо мегӯянд ки ҳамин хел диета низ беҳад хуб ҳаст, нағз ҳаст. Яъне тез-тез хӯрдану кам-кам хӯрдан ин нағз ҳастай мегӯянд. Ман ҳамин хел ҳастам. Ва шумо низ тамошобинони гиромӣ аҳамият диҳед ҳамин хел чизода. Хурду хӯрокии худатонда низ аҳамият диҳед. Чӣ мехӯред, чӣ қадар мехӯред. Масалан ширинӣ, хамирӣ, масалан нону ҳам хел чизое ҳаракат кунед, пурра нагирену кам кунед.
барои он ки ба ҳар як инсон витамин дар кор аст. ҳар як витамин дар ягон чӣ ҳастае ки масалан ҳамон чиз витамини худаша дорад. барои ҳамин агар ки вай пурра гирем нагар намешавад, мумкин саломатии шумода зарар расонад. барои ҳамин ҳаракат кунед, ҳама чӣ хӯред, лекин кам кам хӯред. ва боз як чизи дигараш ки тамошобинони гиромӣ, бисёртар ҷиминҷ, хеле ки гуфтам, ҳаракат кунед, машқ кунед. ҳозир ҳамин қадар бисёр шудагӣ ҳастаи программаҳо, ҳамин видео ютубда чӣ қадар, инстаграмда чӣ қадар бисёр ҳаст, маслиҳатҳо ҳаст. аз ҳамаи ҳамин ба фикри ман асос ҳамаи ҳамин он аст ки шумо ай аввал то охир ҳамон кора кунед. масалан як программая скачат кунед ай Play Market, ай аввал то охираша масалан 2 моҳ 3 моҳ ҳастан машқ кунед, на партои масалан имрӯз карден, паго фаромӯш карден, ё ки бас карден, ё ки вақт нашуд, ё ки хушатон нашуд, ин хел нашавем. ай аввал то охираша ҳаракат кунед, ҳамон корро буд кунед. баъд шумо мебинед ки дар ҳақиқат ҳамон коре ки шумо карден ба шумо фоида оварда. ва ман тарафдори он чизо нестам ки масалан доруву чою хеле чизо мехӯранд барои харобшавӣ. ба фикри ман, ин фикри ман ҳаст ки ин доруву чою хеле чизо барои шахсони тамбал ҳастанд. он шахсое ки намехоҳанд ҷимидан, намехоҳанд аҳамият додан хурду хӯрокашондан, барои ҳамон шахсон ҳастанд ки масалан доруя мехӯранду бо рафта ягон пирожниҳай, ягон питсаҳай, бургерай хӯрда мешинанд. ба фикри ман ин кори хуб нест. ман боварӣ дорам ки ҳар он доруе ки шумо мехӯред барои харобшавӣ, ҳар он чое ки шумо менӯшед барои харобшавӣ, каме ҳам бошад зарари худаша барои организми шумо мерасонад. ман боварӣ дорам ҳаминда. барои ҳамин ҳаракат кунед, ин хел чизода аҳамият надиҳед, балки хурду хӯроки худатонда аҳамият диҳед. витамин бисёртар хӯред, сабзавоту мевагию ҳам хел чизо бисёртар хӯред. масалан булочкаву нону хеле чизои ҳаракат кунед, кам хӯред. ва худи ман низ хел одами ширинхӯрак нестам. масалан агар ки як тарафда якта торт бошаду, як тарафи дигарда сухарӣ бошаду, чипсу ҳам хеле чиза бошад, ҳатман ман торта як тараф мемонаму сухарӣ чипс мехӯрам. ман он қадар ширинихӯрак нестам. ёки одамое ҳастанд ки ҳамин ягон чӣ хеле ки печени бошад, пряник бошад, ягон чи ширинӣ, пирожни, торт ҳам хеле чизако бошад, мешинанд мехӯранд. ман наметавонам хел. аз ҳамин бозор мерам харид мекунам, ҳамон печению ҳамон шириниҳоя бовар кунед ман худам умуман намехӯрам. агар ки ягон дона чашида хӯрам, агар хел гӯем ҳар рӯз ҳам хел шишта чойкати печени ёки пряник намехӯрам. ман хел нестам умуман. ман тарафдори мевагӣ ҳастам, сабзавот ҳастам ва тарафдори шӯрӣ ҳастам, яъне чипсу сухарӣ ва ҳам хеле чизо ҳастам. ин хел ягон шоколадҳои бамаза бошад, ягон тортҳои бамаза бошад, ҳатман мехӯрам. хел чизоя гӯем пурра аз ширинӣ адказ намекунам. ман ягон чизакои бамаза бошад дар ҳақиқат мехӯрам. ва тамошобинони гиромӣ, ҳамин хел харобим кати ман то ҳол машқ мекунам. бале, пеш аз ҳама ин машқ кардан барои саломатии худатон нафъ аст, фоида мерасонад. барои он ки ҳамин вақте ки шумо машқ накунед, ҳараката кам кунед, ҳамон қадар шумо тамбал мешед, ҳамон қадар мехоҳед ҳама вақт хоб равед, наҷмед, кор накунед, ҳамин хел мешед. агар ки шумо машқ кунед, бисёртар ҷимед, чаққон мешед, худатонро сабук ҳис мекунед. барои ҳамин ҳаракат кунед, бисёртар машқ кунед, бисёртар ҷимед, ҳар рӯз ҳаракат кунед. асос ба фикри ман аз ҳама хубаш ҳамин аст, вақте ки шумо субҳи саҳар мехезед. ба фикри ман аз ҳама кори хуб, кори душвор ва кори аз ҳама нағз ин субҳи саҳар хестан. Саатҳои масалан 6-7 дери дераш гӯем хеста, масалан кору борам надошта бошен, субҳи саҳар хезен агар бо дигар ҳаста. агар ки масалан шумо хоҳен хароб шудан, вақте ки субҳи саҳар мехезен, ягон кор надошта бошен, агар ҳамин хел гирду атрофатон надавен, ҳамин хел чарх занен,
гардин, ҳаракат кунед. Якумаш ҳавои тоза, субҳи саҳар ки ҳавои беҳад тоза ҳастай ва дуюмаш ки ҳаракат ҳастай. ҷои дур наравед, масалан барои давидану ягон парку ягон озераву ягон ҷо рафтан шарт нест. Ҳамин хел гирду атроф, гирди ҳамон доматон ёки гирди ҳамон ҳавлитон чарх занед, 2 круг, 3 круг. Ин ба фикри ман кори беҳад хуб ҳастай. Ҳамин хел ва ҳатман машқ. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳамин Play Market, ҳамин YouTube медрои беҳад бисёр ҳастай чизо. Скачат кунед, ҳаракат кунед, ай аввал то охираша беаҳамиятӣ накунед. Як рӯз ду рӯз карда напартонед. Ёки занҳое ҳастанд ки мегӯянд ки на кӯдакам, шавҳарам, вақтам нест. И хел нест. Вақт ёбед. Барои худатон ҳама вақт вақт ёбед. Ҳаракат кунед. Ёки субҳи саҳар вақте ки кӯдако хоб ҳаст, ягон кор нест, субҳи саҳар хеста машқ кунед, коротона кунед. Баъд масалан кӯдаку хӯроку хонаву шавҳару дигару дигар. Ана михел рости гап, ман вақте ки занҳое ки ёш ҳастанд, ҷавон ҳастанд, ҳоли нав 30-35-40 ҳастанд, беҳад фарбеҳ ҳастанд, ба фикри ман беҳад безеб ҳаст. Вақте ки зани ёш беҳади бад фарбеҳ ҳастай. Умуман ман намедонам барои чӣ хел одамо ҳаракати харобшудана намекунанд ёки умуман гӯем бисёриҳо агар каме хел одамои фарбеҳа ҳеҷ боварӣ дорам ки ҳеҷ кас намепурсад, худашон ҳам хел мегӯянд ки ба худи мо ҳам хел маъқул аст фарбеҳ будан. Масалан бале ҳастай занҳое ки мезебад шуна фарбегӣ. Масалан нағз ҳастай фарбегӣ барои ваёяд. Занҳое ки калонсола ҳастанд, масалан 50-60-70 сола ҳастанд, ба ваё ба фикри ман фарбеҳ будан мезебад. Аз ҳадди бад фарбеҳ ҳам не, умуман гем кам дар фарбеҳ будан мезебад. Ва вақте ки шумо зани ҷавон ҳастен, ёш ҳастен, нав 30-35 ҳастен, хел бад фарбеҳ ҳастен, ба фикри ман намедонам, ба худи ман маъқул нестем. Ман мехоҳам ки занҳо хароб бошанд, хушрӯ бошанд, ба худашон аҳамият диҳанд бисёртар. Вақте ки шумо ҷавон ҳастен ҳатман. Ва боз як чизи дигараш он ҳаст ки вақте ки шумо ҷавон ҳастед, аз ҳадди бад фарбеҳи бад буда пеш аз ҳама ба саломатии худатон зарар мерасонад. Вақте ки шумо аллакай 50-60 кило шудед, аллакай ҳис мекунед ки шумо саломатитон безеб шудагӣ ҳастай гӯем. Барои ҳамин хотир бояд ки пеш аз ҳама фикри саломатитон накунед. На ин ки масалан ман ҳам хел фарбеҳ ҳастам, манда маъқулай, манда мезебад гуфта. Вақте ки масалан шумо як касда мегӯед ки масалан ман ҳам хел фарбеҳ ҳастам, манда маъқул ҳастам, лекин ай таҳти дил шумо худатон мехоҳед хароб шудан, лекин намедонед, наметонед ҳаракат кунед. Масалан як касда биромада гӯед ки манда маъқул аст ҳамин фарбегӣ, лекин аз таҳти дил мехоҳед хароб шудан, ҳаракат кунед, хароб шавед. ҳаракат кунед, аҳамияти худтонда беаҳамиятӣ накунед. Чӣ хеле ки гуфтам, ин пеш аз ҳама саломатии шумо ҳастай. Ва агар ки шумо масалан имконияти берун биромадан, машқ кардан, аҳамият додан хурду хӯрокатонда набошад, масалан нахоҳед ҳам хел аҳамият додан, ҳаракат кунед ки ҳамин хонаи худтонда бошад, бисёртар ҷумед, бисёртар ҳаракат кунед, хонатонда ҷамъгир кунед, рӯбед, шӯед, умуман гӯем ва ҳатман кам хоб равед. Масалан ман субҳи саҳар соати 6-7 мехезам, гӯем қай зимистон соати 7 мешавад, баъд ай хоб мехезам то соати 11 шаба. Ҳар рӯз агар соати 11 шавад, баъд ман хоб мерам. ҳатто масалан соати 10 мешавад, ман мегӯям ки ман хоб мерам, лекин то соати 11 ман бедор. Манам хел мебинам ки соати 11 шудагӣ, то ҳол ман хоб нестам. рӯзона умуман хоб намерам. Мегӯям ки масалан хоб мерам, медаром хоб мерам, мегӯям не ки хоб намебарад, барои он ки ман ҳар рӯз ин корро намекунам. Агар ки ман ҳар рӯз абед хоб равам, вақте ки абед соати 1-2 мешавад, ман аллакай мехоҳам хоб рафтам, лекин ман ин хел нестам. Масалан ҳозир соат 2 шудагӣ ҳастай, кӯдако хоб ҳастанд, ман инҷо дошта ҳамроҳи шумо суҳбат кардистам. Вақте ки кӯдако хоб ҳастай, ман ягон коррома мекунам, видео монтаж мекунам, умуман ҳамин фикр мекунам ки ягон кор кунам. Бекор шишта умуман наметонам. Ман ҳамин хел ҳастам. Барои ҳамин шумо низ тамошобинони гиромӣ ҳамин хел шавем.
ҳама вақт аҳамияти хонаву дартонда, фарзандотонда, худтонда беаҳамиятӣ накунед. Хоҳед хароб шудан, хароб шавед. Комментарияда нависед ки масалан шумо агар ки хоҳед хароб шудан, чанд сола ҳастен, умуман гӯем, хоҳед хароб шудан нависед. Ёки инстаграми манда нависед ки масалан шумо мехоҳед хароб шудан, ман ягон ҷода ҳатман инстаграмам менависам, мехоҳед хароб шудан нависед. Масалан ягон дастгирӣ надошта бошед, ман шуморо дастгирӣ мекунам. Ман ҳар рӯз шумода менависам ки масалан имрӯз машқ кардин, имрӯз ҳаракат кардин ё ки не. Ва боз тамошобинони гиромӣ, агар ки масалан шумо ягон секрети харобшавии худатона дошта бошед, ягон маслиҳатҳо дошта бошед, дар комментария ҳатман нависед. Ман интизор мешавам фикрҳои шумоям. Умуман ёки шумо хароб шудагӣ бошед, ай чанд кило то чанд кило шудан, чӣ қадар хароб шудагӣ ҳастед, ҳамаи ҳамон фикротона, маслиҳатотона ҳамаша дар комментария нависед. Ман интизор ҳастам. Ва он шахсоне ки мехоҳанд хароб шудан дар комментария нависед, ман боварӣ дорам ки бисёр аз тамошобинон шуморо дастгирӣ мекунанд, менависанд, то ки шумо ҳаракати масалан хароб шуданро кунед. ана михел тамошобинони гиромӣ, видеои имрӯзам ана ҳамин қадар шуд. фикрҳои шуморо интизор ҳастам. Боз дар бораи чӣ мавзӯъ мехоҳед суҳбат кардан, дар комментария нависед. ҳатман дар видеоҳои оянда боз ҳамихел нишаста суҳбат мекунем. барои он ки ҳаво хунук шудагӣ ҳастай, бисёртар мо хонада ҳастем, мешинему ҳамроҳ суҳбат мекунем. ана михел тамошобинони гиромӣ, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед, ба худатон аҳамият диҳед, саломатитонда аҳамият диҳед, фарзандотонда аҳамият диҳед. ана михел тамошобинони гиромӣ, хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.